алейкум дӯстони азиз, ҳозир нағзен саломатиё хубай духтаро бисёр хоҳиш карда будем ки бачагиам нишон чен мактаби. Оз ма шумо дар як нуқтаи савдора тавсия метиҳем. Беҳад интихоби зиёди либосҳои мактаби барои бачаҳако ҳаст ва нархошон арзонай. Марҳамат бозори Корвон, тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Ин 9 қатор биён саршавишай. Бинен чихе тройкои фасон, костюм брук, кирта, чизе ки мехоҳен иҷода ҳастай. Аз синфи 1 то синфи 11 доре на? То синфи 7 аз синфи 1 то синфи 7 доштаям духтаро. Марҳамат, леки киртошон размери калон ҳастай. Ина марҳамат, бо шумо метавонен маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен. То синфи 11. Ҳафтаги бамбук хиттой ваҷун. Ина нигоҳ кунен киртошон абинен хичхе фасонакан. Ино чанд суман? Остин калта, остин дароз. Ай чанд сум сар мешава киртотон? Ай 30 сум сар мешава. Духтаро нигоҳ кунен чихе киртои фасон аз 30 сомон сар мешавад. Нархаш то 50 сомона. Мана нигоҳ кунен моделора чихе фасонан. Беҳад интихобуш васеяй. Марҳамат, дер накунен. Доставка дорен? Доставка хоҳен, рақамашона мемонем дар рӯи экран духтаро. Марҳамат нависен, доставкатон мекунанд. Ина ин моделора бинен киртои бачаги аз 30 сомон то 50 сомона. Ҳам пахтаги, ҳам бамбук, ҳамаи моделош ҳастай. Ина бо нависен шуна бо мефаҳмонанд тона. Баъд сумка дорана. Қа сумкотон хушрӯ чанд суман сумкотон? Сумка чанд суман? Сумко ай чанд суман сар меша? Сумкаям доран хулас духтарако биёен. Ана баъд костюм брукои хушрӯ доран, тройкои фасон доран. Тройкотон ай чанд сум сар мешава? 200 сум. Натонио серангай, бамбуко 10 рангай 220 сум. 200 сомон 220 сомон будай тройкошон. Аднатониш се ранг дора. Ана 200 сомонай бамбуко бошад. Ана и драпш бошад чанд рангай? 10 ранг будай, не драповиш 10 рангай. Рангои хушрӯ то синфи 6 размер астай. 220 сомона. 220 сомон бинен хушрӯ дар ҳақиқатам. Оз аднатониёшонам нишон тиҳем. Намарамад метавонен бо азана иноям харидорӣ кунен. Хушрӯ сифати беҳтарин 200 сомон. Мана тройкаи фасон. И то синфи 7 я? То синфи 6 размер доштиян. Ина тройкая духтаро. Бурукуш, костюмчаш, костюмуш. Мана 200 сомон. Марамат беҳтарин нарх кати пешниҳод кардестиян. Успед кунен духтарако. Бурукои тоқаям дорен? Бурукои тоқатон чанд сумай? 60. Ина бурукои тоқа бачаги ҳастай. 60 сомон. Ҳамаи размеро, ҳамаи расветкоҳо ҳаст. 60 сомон будай. Нигоҳ кунен. Ай пеш бинен да духтаро чихе хушрӯван. Ина костюмча доран, костюм доран, баъд бурук доран. Беҳадам хушрӯ, ҳам размеро ҳастай то синфи 6, ҳам расветко. Ҳозир бор новинка омадагай ё дасти аввалан бори хичонай духтаро. Нархи беҳтарин кати пешниҳод кардестиян. Успед кунен. Ина драпивиё 220 сомон ҳами тройка. Ана аднатониё бошад 200 сомони. Ана брукошона чи хеле гуфтан 60 сомони. Брукото синфи чанда дорен? Брукошон то синфи 8 размер будай. Марамат брукошам нағзакак духтарако материалошон. Бо ина биёен ай пеш тамошо кунен. Касоне ки имконияти омадан надоран, пас нависен ина рақамошонам мемонем дар рӯи экран. Нависеншона доставкатон мекунанд. Шабинони азиз, як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метиҳем нигоҳ кунен. Киртои бачагира бинен ҳама намудуш ҳастай. Остин калта, остин дароз, пахтаги, бамбук. Нархошон аз 30 сомон сар мешава то 50 сомона. Марамат маълумоти бештара бо метавонен аз хичон пайдо кунен. Рақамошонам мемонем дар рӯи экран. Ҷа бозори Корвонай тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Нами саршавии 9 қаторда ин нуқтаи савдора шумо пайдо мекунед. Ина размерои калон чанд сумай? Ана размери калон астай, нигоҳ кунед, ё 65 сомон. Ана размер и студентодаям мешавад. Хулас, мана размери хушрӯ, калон. Материалошон нағзака кай марамад нависем, бо шумода мефаҳмонанд.